агар ту ҳис кунӣ ки ҳамавақт хаста ҳастӣ, хавотир нашав, танҳо нестӣ. пурсишҳо нишон медиҳанд ки калонсолон дар амрико ба ҳисоб миёна дар як ҳафта 3 рӯз худро хаста ҳис мекунанд. аз 30 то 40% калонсолон дар хоб рафтан мушкилӣ доранд. вале барои бисёре аз мо мушкилӣ ин дар чӣ қадар хоб рафтанамон нест. ин ана дар ана ҳамон афсонаҳое аст ки дар атрофи хоб бофта шуданд. касе мегӯяд ки хоб кам рав ва касе дигаре мегӯяд ки хоб бисёр рав. дуруд ҷаҳони онлайн, ман Ризо Гӯев ҳастам ва чандин соли охир челленҷҳо, душвориҳо, омӯзишҳо доштам дар бораи хоб. ҳатто ба дараҷае омада расида буд ки ҳар як шахсеро ки каме ҳам бошад дӯстӣ пайдо мекардам бо ӯ, саволи он ки чанд соат дар як рӯз хоб мекуниро мепурсидам. аз модарам, аз дӯстонам, аз бародаронам, аз хешу табор, аз ҳамкурсон, ҳамсинфон, ҳей, чанд соат хоб мекунӣ дар шабона рӯз? барои мисол, нависандаи машҳури инглис Маттью Волкер, ки ин мутахассис аст ки як умр тадқиқотҳо мегузаронад дар бораи хоб рафтану чӣ гуна хоб рафтану чаро хоб муҳим аст ва маҳз барои ҳамин ӯ китобе навистааст бо номи Why We Sleep, ё ин ки чаро мо хоб меравем, ва дар ин китобаш ӯ мегӯяд ки бояд ки ҳамаи инсонҳо 8 соат хоб кунанд. албатта инсонҳои калонсол. вале мушкилӣ дар ҳоле ба миён меояд ки агар ки ту ана ҳамон 8 соати хобро нагирӣ, ту худатро бад мебинӣ, ё ин ки худро мехӯрӣ ки чаро ки ман имрӯз 8 соат хоб нарафтам. баъд фикр мекунӣ ки оё имрӯз ман маҳсулнок мешавам ё ки чизеро анҷом медиҳам, китобе мехонам, коре анҷом медиҳам ё ки не. ин мушкилӣ меояд, яъне ғамхӯрии зиёдӣ ки ман имрӯз хоб нарафтам. маҳз барои ҳамин имрӯз ман ба шумо 7 тавсияеро медиҳам ки аллакай дигар худро хаста ҳис намекунед, ё ин ки як умр шоду хурсанд ҳастед дар рӯзатон. одамон мегӯянд муҳим нест ки шумо кай хоб мекунед, муҳим он аст ки шумо кофӣ хоб мекунед, яъне хоби рафтаатон кофӣ аст ё ин ки нест. мақолаеро хондам дар интернет ки бо забони инглисӣ буд ва ин мақола дар бораи ритми сиркадианӣ мегӯяд. боз шумо пурсида метавонед ки Ризо, ин чӣ калимаи нав аст? дар солҳои 1990 Россел, гуфтани шахс ки ӯ низ олими вобаста ба хоб аст ва ӯ низ аз Британияи Кабир аст ва дастааш тадқиқоте гузарондан ва пайдо карданд ки дар чашмони мо як хушаи ҳуҷайраҳоянд ки танҳо барои муайян кардани нур масъуланд, на барои дидани тасвирҳо. ин механизми муайянкунии рӯшноӣ дар чашмони мо ба майнаи сари мо хабар медиҳад ки кадом вақти рӯз аст ва ба танзими соати дохилии мо кӯмак мерасонад. хуб, вақте ки соати дохилии мо ҳасос аст ба нурҳо, ин маънои онро дорад ки вақте ки равшан аст берун ва ту бояд аз хоб хезӣ, яъне ана ҳамун соати дохилӣ ба ту мегӯяд ки Ризо, аз хобат хез, ва вақте ки берун торик аст, ана ҳамун соати дохилӣ аллакай сигнал медиҳад ки ҳей, хоб рав, яъне вақти хоб аст. дар гузашта одамон соат ки надоштанд, маҳз аз ҳамин рафтани офтобу моҳтоб, яъне хоб мерафтанду мехестанд аз хоб ва яъне ин табиати мо ё ки биологияи мо ҳамин хел сохта шудааст ки вақте ки берун равшан аст, мо бояд аз хоб хезем, вақте ки берун торик аст, мо бояд хоб равем, чунки қонуни табиату инсонҳоу инсоност. ва дар якчанд соли охир ана ҳамин шахс Рассел ва дастаи ӯ тадқиқот анҷом доданд ки чӣ мешавад агар таъсире расад ба ана ҳамин ритми сиркадианӣ. барои мисол, шояд ки ту дер хоб рафтӣ ва ё ин ки шояд ки парвоз дорӣ ба дигар кишвари сайёра дар фурудгоҳҳо ва бояд каме интизор шавӣ то ки парвози ту оғоз шавад ва он шаб аст ва ту набояд ки хоб равӣ, чунки агар хоб равӣ парвози худро аз даст медиҳӣ ва ё ин ки шояд ки ту касе ҳастӣ ки шабкор ҳастӣ. ва Рассел ва дӯстони ӯ пайдо карданд ки дар ин гуна одамоне ки дар боло ман зикр кардам, стресс зиёд мешавад, яъне ту дар рӯз стрессҳои хелом зиёд дорӣ ё ин ки гормонҳои стрессӣ зиёд мешаванд ва ана ҳамон зиёд шудани хатари бемории дил ва ин гуна одамон зуд бемор мешаванд. албатта ки ман ин чизҳо аз мақола хонда истодам ва барои ҳамин агар ки ту касе бошӣ ки шаб кор мекунӣ ё ин ки маҳз барои ҳамун ширкат ё ин ки корхонаи ту мегӯяд ки ҳей, ту бояд ки шабкор бошӣ, маънои онро дорад ки ту аллакай бар муқобили ана ҳамон организми биологии худ мубориза бурда истода. яъне туро як мақолаи халқӣ аст ки худованд рӯзро барои кор офарид, шабро барои хоб. ва агар ки ту шаб кор кунӣ, тариқ автоматик чӣ гуна дар боло гуфтам, ту бар муқобили организм кор карда истодаӣ, барои ки бояд ки ту дар шаб хоб равӣ, яъне ана ҳамун
соати дохилӣ ту фикр мекунад ки яъне замон шаб аст ва ту бояд хоб равӣ, аммо ту маҷбуран кор мекунӣ ва хоб намемонӣ ки хоб равад, кафеин менӯшӣ ё ин ки меравӣ ягон энерҷи дринк менӯшӣ ва хобатро мепаронӣ ва ин маънои онро дорад ки ту бар муқобили организмат кор кардӣ. накунӣ ин корро. чӣ гуна гуфтем ки мо соатҳои дохилӣ дорем ва ин соати дохилӣ ба ҳар кас ҳар гуна аст. барои мисол ин вобаста аз синни сол шуда метавонад, вобаста аз чӣ гуна шахсият будани ту, ба чӣ корро машғул шудани ту, яъне вобаста ба ҳамун организмои ту аст ҳамин соати дохилӣ. ва хеле одамоне ҳастанд ки мегӯянд ки ҳей ман одами саҳарӣ ҳастам, як хело мегӯянд ки ҳей ман одами шаб ҳастам. чаро ин гуна мегӯянд? чунки як хело одамон субҳ барвақт мехезанд ва онҳо маҳсулноканд, яъне зебо таҳсил мекунанд, кори зебое анҷом медиҳанд, хоб яъне дар рӯз субҳ барори кори зиёде доранд. аммо як хеле одамони дигаре ҳам ҳастанд ки ва ё мегӯянд ки мо шаб маҳсулноктар ҳастем, яъне дар шаб мо аллакай эҷодкорӣ зиёд мешавад, мо шеърҳои зиёде менависем, мо эҷоди нав мекунем, яъне ин гуна одамон зиёд ҳастанд ва ин вобаста аз инсоният аст. аммо маънои онро надорад ки ту шаб аз 12 то соати 6 танҳо кор кунӣ ва бар муқобили организми худ кор кунӣ. дуюмин тавсияи Ризо Гӯев он аст ки ба ҳама ба ҳисоб миёна 8 соат лозим аст. аммо маънои онро надорад ки шахсан ба худи ту 8 соат лозим аст. агар ки аз рӯи статистика гирем, ман Ризо Гӯев тӯли 6 моҳи охир тақрибан 9 соату 32 дақиқа ба фикрам хоб кардам. имрӯз 8 соату чанд дақиқа, тӯли як моҳи охир 9 соат, яъне ман хоб кардам ки барои ман агар ман 9 соат хоб накунам вай рӯз рӯзи хуб нест барои ман. аммо шояд ки ту касе бошӣ ки ба ту ин гуна хоб, ин гуна вақт лозим набошад. ва бале, яъне чӣ гуна ту ҳис карда метавонӣ ки ту хоби кам гирифтаӣ? якчанд савол ҳасте ки ту бояд ин саволҳоро аз худат пурсӣ. аввалин савол он аст ки оё ту табиатан аз хоб хестӣ ва ё ин ки зангула туро аз хоб хезон, ё ин ки модарат омада шатакаш карда аз хоб хезон? ин саволи аввал аст. агар ки ту табиатан аз хоб хеста бошӣ, маънои онро дорад ки ин кифоя аст ба ту. аммо каси дигаре туро аз хоб хезонда бошад, маънои онро дорад ки то кифоя нест, ту бояд боз хоб равӣ. ва боз ту аз худ пурсида метавонӣ ки оё муддати хоб рафтани ман кифоя буд ва ё ин ки ба ман кафеин низ лозим аст? чунки шояд ягон сабабҳои дигар низ бошад ки ту худро бад ҳис мекунӣ ё ки хаста ҳис мекунӣ. ва ҳатто ту метавонӣ ки рафтори худро бинӣ ва саволе дода метавонӣ ки оё рафтори ман аҷиб аст? девонавор имрӯз рафтор карда истодам нисбат ба дигарон, ё ки аз одамони атроф мегӯӣ ки ба фикри шахсӣ ту чӣ гуна ҳастам ман имрӯз? чунки ҳамин кӯдаконро бин вақте ки хоб намераванд ва рӯзтобе ғам метиҳанд, чунки ва ё хоби худро нагирифтаанд. ва шояд ки ту ҳам агар ки рӯзат рӯзи бад бошад, маънои онро дорад ки ту хоб нарафтӣ ва ту бояд хоб равӣ. масъалаи севум он аст ки ту бояд ҳар рӯз дар вақти муайян аз хоб бедор шавӣ. барои мисол агар соати 23:30 хоб рафтӣ, соати 8:30 аз хоб хез. ҳама вақт новобаста аз вазъияти рӯз, чунки ин калидӣ аст. ва бале, аммо ҳамун соати дохиле ки мо дорем вобаста аз синни сол аст. барои мисол агар ки ҳамин ҷавононро бинӣ, наврасон ба ё писанд аст то ки шабҳои дароз бозиҳои компютерӣ анҷом диҳанд ё ки шабҳои дароз дарвадарӣ раванд. аммо вақте ки ту калон шудан мегирӣ, синни солат рафтан мегирад, аллакай ту дигар барвақттар аз хоб мехезӣ, барвақттар хоб меравӣ ва бале, яъне ҳамун соати дохилии ту иваз шудан мегирад. аммо тавсияи ман он аст ки аз таҷрибаи худ ман мегӯям, вақти муайян хоб рав, вақти муайян аз хоб хез, ин зиндагиро камилан иваз мекунад, новобаста аз вазъияти рӯз. тавсияи чаҳорум, пеш аз он ки шумо хоб меравед, аз нурҳои кабуд худдорӣ кунед. шумо пурсида метавонед ки ҳей Ризо, чӣ аст нури кабуд? барои ҷавоб додани ин саволи шумо ман мақолаеро ҷустуҷӯ кардам аз интернет, аз вебсаифаи TG Boris Lenz ки инро мегӯяд ва ман мехонам. чашмони мо чунин як олами рангинро мебинад ки асосан аз 7 ранг: сурх, норанҷӣ, зард, сабз, кабуд ва бунафш иборат аст. нури кабуд яке аз онҳост. дар истилоҳи касбӣ нури кабуд як нав нури намоён аст ки дарозии мавҷ аз 380 ньютон метр ба 500 ньютон метр дар табиат аст ки ба нури кабуд зараровар ва нури кабуди судманд тақсим мешавад. нури кабуди зараровар, дар байни онҳо тадқиқотҳо нишон доданд ки нури кабуд бо дарозии мавҷ аз 380 то 450 ньютон метр барои инсон зараровар аст. он метавонад ба чашми чашм ва линза ворид шуда миқдори токсинҳоро
дар минтақаи макулярии чашм зиёд кунад ва ба саломатии чашми мо ҷиддӣ таҳдид мекунад. Сарчашмаҳои асосӣ сарчашмаҳои равшании LED, телефонҳои мобилӣ, айпадҳо, компютерҳо, мониторҳои LCD ва дигар маҳсулотҳои электронӣ мебошанд. Дар асри иттилоот мо одатан ба телефонҳои мобилӣ ва компютер сару кор дорем ва ҳатман ба нури кабуди зараровар дучор мешавем. Агар ту касе бошӣ ки ба ҷойгаи хобат бо телефони мобилӣ ва ё ин ки айпад ё ин ки лаптопат меравӣ ва ё ин ки дар вақти хоб рафтан ё ки пеш аз он ки хоб рафтан телевизионро тамошо мекунӣ, ту мушкили калон дорӣ ва кам хоб мекунӣ. Чунки ман ҳам будам дар ин, шояд ки ман не, айни замон ҳама ин мушкилиро доранд. Ва яке аз сабабое ки одамон хоби баландсифат ё ин ки хобе ки дар ҳақиқат ки ва мегем хоби серғизо намегиранд, онҳо пеш аз хоб рафтан бо технология сару кор доранд. Ин кори хуб нест. Яъне ҳамон нури кабуд ба чашмони ту зарари худро мерасонанд. Ва тавсия чи аст? Тавсия он аст ки 1 соат пеш аз хоб хестан ва 1 соат пеш аз хоб рафтан технологияро комилан нақаб, нарас ва ба китоб хондан ва ба чизҳои дафтарҳои физикӣ рӯй биёр. Барои инсон шахсан худи ман Резогиев, сабабе ки ман яъне ана ҳамун пайгириҳои афсонавии хобравиро дорам, ҳамон аст ки ман пеш аз хоб рафтан, 1 соат пеш аз хоб рафтан телефони мобилии худро бо худ намебарам. Тақрибан 6 моҳи охир шуд дар ҷойгаҳ ва пеш аз он вақте ки аз хоб низ мехезам, телефони мобилии худро намерасам. Чаро? Чунки аллакай намехоҳам ки хабарҳоро ким ба ман паём равон кард, ки маро занг зад, ки ба ман комент навист дар YouTube канал ва бале намехоҳам ин чизҳоро, яъне намехоҳам ки зиндагии худро дар зиндагии дигарон шурӯъ кунам. Барои мисол вақте ки 2 сол пеш вақте ки ман шабакаҳои иҷтимоӣ истифода мебурдам, аз хоб мехестам, аввалин коре ки мекардам ин Instagram дохил шуда сторисҳои дӯстони худро медидам ва зиндагии вайҳоро, яъне зиндагии худро дар зиндагии онҳо оғоз мекардам ки ин кори хуб набуд. Тавсия нест. Тавсия ба ягон кас нест. Ҳей дӯсти азиз, агар ки то инҷоро тамошо карда истода бошӣ наворо ва аз тамошои навор ҳаловат бурдӣ, лутфан тугмаи мақбулро зер кунед. Ин дар ҳақиқат ки ёрӣ мерасонад. Дигари тавсия он аст ки барномаҳои ба хоб рафтан ба шумо кӯмак мерасонанд ки яъне хоб рафтани худро пайгирӣ кунед. Барои мисол ман Apple Watch дорам, сабабе ки як умр дар дасти ман аст, он аст ки чӣ қадар қадами маро ҳисоби китоб мекунад, чанд соат хоб рафтани маро ҳисоби китоб мекунад ва дар чанд моҳи охир чӣ корҳо кардани ман вобаста ба саломатии ман, яъне ана ҳамон вазъияти солимии дили манро пайгирӣ мекунад. Ва бале тавсияи ман низ он аст ки ман намегӯям ки равед Apple Watch харед, он аст ки яъне барномаҳоеро истифода баред, агар ки имконият дошта бошед ки яъне анамун ҳисобу китоб кунад чанд соат хоб рафтани шуморо, то ки дар оянда аллакай ба хулосае меояд ки чанд соат хоб рафтан кифоя аст, чанд соат хоб рафтан зиёдӣ аст. Ман маҳз барои ҳамин аввал ман бо чӣ гунае ки дар аввали видео зикр кардам, якчанд роҳҳову мақолаҳову соатҳоро хоб рафтан ки ба хулосае омадам ки кадом чанд соат ба ман кифоя аст. Барои мисол аввал 6 соат хоб мекардам, сарам дард мекард дар рӯз ва пас он 12 соатам хоб кунӣ агар безор мешава аз хоб. Ва ҳамин ба хулосае омадам ки агар ки ҳамин 9 соат дар дохили ҷойгаҳ бошам, чунки 1 соат шояд 1 соат 30 дақиқа вақтро гирад то ки хобат барад ва бале ҳамин аз 8 зиёд хоб кунам, ин зебост. Ва бале тавсияи манам он аст ки агар ки имконият дошта бошед барномаҳоро истифода баред то ки ана ҳамон хоб рафтани шуморо пайгирӣ кунанд. охирон тавсия он аст ки хоби полифазӣ бештар аз 2 давраи хоб дар як рӯз барои ҳосилнокии шумо хуб нест. хоби полифазӣ он хоберо мегӯянд ки дар як рӯз якчанд давра ҷудо мекунӣ барои хоби худ. вақте ки ман синфи 10-11 будам ва интернети шабона доштам ва дар шаб дар ҳақиқат ки интернет суръати баланд дошт ва ман шабона видеодарсҳои инглисӣ ва барномасозиро борбардорӣ мекардам ба лаптопи худ ва рӯз аллакай то соати 2-3 пас он 4 соат дига хоб мекардам ва боз аз хоб бояд мехестаму ба мактаб мерафтам. Аз мактаб аз 8 то 1 дар мактабу бармегаштам, аз 1 то 3 бо 2 соат дига хоб мерафтам, пас он бо мехестаму мерафтам ба бахши ҷавонон барои мисол дастим 11 ва ин комилан кори хуб набуд, чунки на маҳсулнок мебудӣ, на дарсеро меомӯхтӣ, вақтатро бефоида мегзарондӣ. Яъне
маҳсулнок нестӣ. Барои ҳамин тавсияи он аст ки 9 соат хоб рав ё ин ки 8 соат дар ҳақиқат ки хоб рав, хоби босифатро гир ва пас он бин ки чӣ гуна зиндагии ту иваз мешавад, рӯзи ту иваз мешавад. Чунки ту метавонӣ ки маҳсулноктар бошӣ, таҳсили зиёд кунӣ, чизи наверо ҳар рӯз омӯзӣ ва майнаи сари ту солиму озодандешу равшанфикру яъне худро афсонавӣ ҳис мекунад майнаи сари ту. Барои ҳамин тавсияи ман он аст ки дар як рӯз ба ҳисоби миёна 8 соат ҳатман хоб рав. ҳозир ту пурсида метавонӣ ки ҳей Ризо, агар 8 соат хоб равем вақт бефоида меравад, маблағ кор кардан дар кор дар ин вақт. Не дӯсти азиз, ту маблағ кор мекунӣ барои саломатит ё ин ки саломатиро аз даст медиҳӣ барои маблағ. яъне ҳозир агар биёгирем, агар миллион ҳам кор кунӣ аммо мушкилӣ дошта бошӣ ба хоб, бо майраи ҳамаи масраф мекунӣ то ки саломатита баргардонӣ. барои ҳамин саломатӣ ин дар ҳақиқат ки муҳим аст. ин ҳама одамо мегӯянд, аммо мутаассифона на ҳар кас то вақте ки касал нашавад намефаҳмад ки чӣ аст саломатӣ. ва тавсияи ман он аст ки бале, ҳатман хоб аз ҳама чӣ муҳимтар аст. хоб ин ғизо аст. хоб муҳим аст барои таҳсил, муҳим аст барои зиндагӣ, муҳим аст барои маблағи зиёд кор кардан. хоб муҳим аст барои зиндагии шодиву солиму арзандаву афсонавӣ доштан. барои ҳамун хоб равед. инак расидаем ба охири навор ва агар ки наворҳои ман писанд бошад ба шумо якчанд навораи дигарро низ тавсия медиҳам ки равед тамошо кунед. ва агар ки нахоҳед тамошо кардан, ҳеҷ гапе не. ташаккури зиёд ки ҳамин наворро низ тамошо кардед ва ба шумо рӯзи афсонавӣ хоҳонам ва умедворам ки дигар хаста намешавед.